салом алейкум тамошобинони муҳтарам. бахши навбатии барномаи саволҳои варзишӣ аст ва бо шумо манам Ноз шурӯъ мекунем. Салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Шоиф Амирамзад, донишҷӯи курси консерватория миллӣ. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. айни ҳол ман ба шумо як саволи варзишӣ медиҳам, агар донед 10 сомон бурд мекунед. розиед? Бале. саволи ман чунин аст: дар кадом намуди варзиш аз ҳама старти баландтарин аст? Старт? бале. Дар давидан. аз ҳама старти баландтарин. Старт барои давидан охи. старту финиш аст. старти баландтарин дар кадом намуди варзиш аст? Старти баландтарин. Старти баландтарин ҳам давидан аст ба фикрам. боварӣ доред? мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. ҷавоби ин савол дар парашютный спорт. ташаккури зиёд барои иштирокатон. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Теди. барномаи 5 саволи варзишӣ аст ва айни ҳол ман ба шумо як саволи варзишӣ медиҳам, агар донистед 10 сомон бурд мекунед. шумо розӣ? Бале. саволи ман чунин аст: корти муштзанӣ чӣ ном дорад? Корти чӣ? муштзанӣ, бокс. Дар бокс? бале. Нокдаун? не. корт. Намедонам ин савола. ҷои муштзанӣ. Ринг? шуморо табрик мекунем, ба саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед. ва саволи навбатӣ чунин аст: аз ҳама старти баландтарин дар кадом намуди варзиш аст? Старти аз ҳама баландтарин? Футбол? ин ҷавоби шумо аст. Бале. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. ҷавоби ин савол парашютный спорт мебошад. ин бурди шумо аст. ба як саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед. шуморо табрик мекунем. дар бораи барномаи мо ягон гуфтание дошта бошед. марҳамат. Барномаи хеле зурай. Саволҳои варзишӣ ячина мефаҳмӣ. ташаккури зиёд барои иштирокатон. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. салом алейкум, ман Шаҳзод. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба саволҳои ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед, маблағ бурд мекунед. шумо розиед? бале рӯз. аввалин саволи мо чунин аст: дар кадом намуди варзиш варзишгар шишта меравад? шишта меравад? бале. дар кадом намуди варзиш варзишгар шишта меравад? асп давонӣ? не. вай. забони русиро медонед? бале. ба забони русӣ гӯям. в каком виде спорта спортсмен ходит сидя? не ездит, а ходит. намедонед? мутаассифона ба саволи мо ҷавоб гардонида натавонистед. ҷавоби ин савол варзиши шахмот мебошад. ташаккури зиёд. салом алейкум. салом алейкум. худатонро муаррифӣ кунед. садлом. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба саволҳои додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонистед, пул бурд мекунед. шумо розӣ? бале. аввалин саволи ман чунин аст: пойафзоли футболбозон чӣ ном дорад? чи бутси. шуморо табрик мекунем. ба якум саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед. саволи навбатии ман чунин аст: бечи судя яъне довар ба рӯи майдон баромадан наметавонад? ҳақ надорад. беиҷозат не. намедонам. мутаассифона ба саволи мо ҷавоб гардонида натавонистед. ҷавоби ин савол свисток яъне уштак мебошад. ташаккури зиёд. ба ҳар ҳол шумо ба якум саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва соҳиби 10 сомон шудед. шуморо табрик мекунем. дар бораи барномаи мо ягон гуфтание дошта бошед. марҳамат. барномаи шумо барномаи хеле соза шавқовара дар бораи варзиша хеле соза. ташаккури зиёд барои иштирокатон. ба шумо муваффақият хоҳонем. раҳмат шумо. ташаккури зиёд. салом алейкум. алейкум ассалом. худатонро муаррифӣ кунед. ман Рустами Қурбоналӣ. умед назаров. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. ҳозир ман ба шумо савол медиҳам. агар ба саволҳои ман дуруст ҷавоб гардонида тавонистед, пул бурд мекунед. шумо розиед? розӣ. аввалин саволи ман чунин аст: дар кадом намуди варзиш аз ҳама старти баландтарин аст? дар кадом намуди варзиш аз ҳама старти баландтарин аст?
аз ҳама старти баландтарин дар кадоми намуди варзиш аст? کیک کیک ҷавоби шумо аст? шумо розиед ба ҷавоб? بله мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. ҷавоби ин савол парашютный спорт мебошад. ташаккури зиёд барои иштирокатон. бо ҳамин барномаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро фаромӯш накунед ва дар комментариҳо пешниҳодҳои худро нависед. хайр.